17 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Исфара бо роҳбарону фаъолон ва аҳли маорифи шаҳр мулоқоти самимӣ доир карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои пазироии самимии сокинон ва ҷонибдории сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос намуда, таъкид доштанд ки мардуми ватандӯсту соҳибмаърифат ва ободкори шаҳри Исфара дар қатори сокинони дигар минтақаҳои мамлакат барои сазовор истиқбол намудани ҷашни бузурги таърихӣ 30-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои зиёди созандагиро ба анҷом расонинданд ки қобили таҳсину дастгирӣ мебошад. дар натиҷаи заҳмати аҳлонаи сокинони шаҳр дар давоми 3 соли бунёдкорӣ ва ободонӣ ба маблағи умумии 610 миллион сомонӣ 501 иншоот бунёду азнавсозӣ гардида, дар онҳо беш аз 1800 ҷойи корӣ муҳайё карда шудааст. бо қаноатмандӣ мехоҳам иброз намоям, ки пешравию ободиҳои то имрӯз ноилшудаи сокинони шаҳри Исфара далели возеҳи ҳисси баланди миллӣ ва азми қавии онҳо дар ҷодаи созандагии ватани азизамон мебошад. тибқи маълумот, ҳоло дар шаҳри Исфара бунёду азнавсозии боз даҳҳо иншооти истеҳсоливу иҷтимоӣ бо маром идома дорад. дар ин раванд зарур аст, ки ба татбиқи барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳр диққати махсус дода шавад ва ҷиҳати иҷрои босинфату саривақтии лоиҳаҳои пешбинишуда тадбирҳои иловагӣ роҳандозӣ гардад. зеро дар давоми 1 соли татбиқи барнома ҳамагӣ 19% лоиҳаҳои барои соли 2021 пешбинишуда иҷро гардида, дар 50% лоиҳаҳои дигар корҳо идома доранд ва дар 31% лоиҳаҳо кор умуман оғоз нагардидааст. аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои таъмин намудани рушди иҷтимоӣ иқтисодӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми шаҳри Исфара дар даврони соҳибистиқлолӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо 2,2 миллиард сомонӣ маблағ равона карда шудааст. дар ин давра дар шаҳри Исфара 24 лоиҳаи сармоядории давлатӣ дар соҳаҳои гуногун татбиқ шуда, дар доираи онҳо то имрӯз 330 миллион сомонӣ аз худ гардидааст. шаҳри Исфара яке аз марказҳои бузурги саноатии кишвар буда барои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, маъдан, нафту газ, истихроҷи ангишт, рушди металлургия, технологияи барқӣ, истеҳсоли масъулаи сохтмон ва ба роҳ мондани содироти маҳсулоти гуногуни саноатӣ имкониятҳои хеле васеъ дорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки барои амалӣ намудани ҳадафи стратегии миллӣ, яъне саноатикунонии босуръати кишвар, шаҳри Исфара бо имкониятҳои бузурги истеҳсолие ки дорад, бояд саҳми назаррас дошта бошад. дар даврони истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Исфара 28 корхонаи саноатӣ, аз ҷумла 12 корхонаи коркарди мева ва басту банди маҳсулот бунёд ва ба истифода супорида шудааст. барои истифодаи пурраи имкониятҳо дар ин самт сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти вилояти Суғд ва шаҳри Исфараро вазифадор карданд, ки дар ҳамкорӣ бо вазорати саноат ва технологияҳои нав ва кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ барои бунёди корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ бо технологияҳои замонавӣ, таҷдиди корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ ва ба иқтидори пурра ба кор даровардани онҳо ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави корӣ ва дарёфти манбаъҳои нави андозбандӣ чораҷӯӣ намоянд. вобаста ба шароити шиддат гирифтани таҳдидҳои иқтисодӣ ва молиявии ҷаҳони муосир ва таъсири манфии онҳо ба иқтисоди миллӣ зарур шумурда шуд, ки захираву имкониятҳои кишоварзии ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат, аз ҷумла шаҳри Исфара, ҳарчи пурраву самаранок истифода карда шаванд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр карданд, ки бо вуҷуди он ки содироти маҳсулоти кишоварзии шаҳри Исфара 45% содироти вилоятро ташкил медиҳад ва солҳои охир тамоили зиёдшавии содироти он, хусусан мева, ба назар мерасад, имкониятҳои истифоданашудаи шаҳр дар ин самт то ҳол зиёд буда, андешидани тадбирҳои иловагиро тақозо менамояд. аз ин лиҳоз роҳбарияти шаҳр ва масъулони соҳа вазифадор шуданд, ки ҷиҳати истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ
гузарондани кишти саривақтии зироатҳо, бахусус кишти такрорӣ, васеъ намудани майдони кишт, баландбардоштани ҳосилнокии ғалладонагиҳо, меваю сабзавот ва афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти чорводорӣ чораҷӯӣ намоянд. ҳамчунин дастур дода шуд ки ҷиҳати ба роҳ мондани коркарди боз ҳам бештари маҳсулоти кишоварзӣ, хусусан меваю сабзавот, пилла ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ, инчунин афзоиш додани ҳаҷми содироти он тадбирҳои иловагӣ андешида шавад. зимни таҳлили вазъи соҳаи иҷтимоӣ бахусус соҳаи маориф таъкид шуд ки таи даврони истиқлолият дар шаҳри Исфара аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 32 муассисаи нави таълимӣ барои 28 000 нафар хонанда сохта ба истифода дода шудааст. сарвари давлат таваҷҷӯҳи аҳли маорифро ба масъалаи боз ҳам баландбардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва завқу рағбати хонандагон ба омӯзиши таъриху фарҳанги бостонии халқи тоҷик, фанҳои риёзӣ, дақиқ, табиӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва аз худ кардани забонҳои хориҷӣ ҷалб карданд. шаҳри бостонии Исфара бо ҷумҳурии Қирғизистон сарҳади тӯлонӣ дошта, дар самти таҳкими муносибатҳои дӯстонаву ҳамсоягӣ миёни халқҳои ду кишвар саҳми муҳим дорад. дар натиҷаи 20 соли фаъолияти комиссияҳои байниҳукуматӣ аз 987 километри сарҳади байни ду давлат 663,7 километр, яъне 68,4% хати сарҳад муайян ва мувофиқа карда шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки ҳукумати Тоҷикистон манфиатдор аст ки расмиёти муайян кардани хати сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ҳар чӣ зудтар бо роҳи гуфтушунид анҷом дода шавад. шаҳри бостонии Исфара бо ҷумҳурии Қирғизистон сарҳади тӯлонӣ дошта, дар самти таҳкими муносибатҳои дӯстонаву ҳамсоягӣ миёни халқҳои ду кишвар саҳми муҳим дорад. вобаста ба ин хотир нишон менамоям ки барои мардуми шаҳри Исфара делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ, яъне ҳалли масъалаи сарҳадӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. ман андешаҳои худро доир ба ин масъала соли гузашта дар мулоқоти дар деҳоти Ворух доир гардида возеҳу равшан баён дошта будам. ҷониби Тоҷикистон ҳанӯз аз соли 2002 дар доираи комиссияи байниҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади байни ду кишвар гуфтушунидҳоро бо ҷониби ҷумҳурии Қирғизистон оғоз карда буд. то имрӯз дар байни ҳайатҳои комиссияи байниҳукуматӣ ва гурӯҳҳои корӣ беш аз 170 мулоқоту гуфтушунид оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ сурат гирифтааст. дар натиҷаи 20 соли фаъолияти комиссия аз 987 километри сарҳади байни ду давлат 663,7 километр, яъне 68,4% хати сарҳад муайян ва мувофиқа карда шудааст. ҳукумати Тоҷикистон манфиат дорад ки расмиёти муайян кардани хати сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ҳар чӣ зудтар бо роҳи гуфтушунид анҷом дода шавад. вале таъкид менамоям ки ҳалли масъалаҳои марзию ҳудудӣ, мувофиқа намудани хати сарҳади давлатӣ ва аломатгузории он раванди хеле мураккаб буда, муҳлат ва заҳмати зиёди мутахассисонро талаб менамояд. Тоҷикистон бо мақсади ҳалли масъалаҳои мавҷуда қатъиян ҷонибдори гуфтушунид ва дарёфти роҳҳои ҳалли мутақобилан судманд бо дар назардошти манфиатҳои миллии ҳар ду тараф мебошад. бинобар ин бори дигар ба мардуми шаҳри бостонии Исфара хотир расон менамоям ки бояд бо ҳамсояҳои худ дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамсоягии нек кору зиндагӣ кунанд, бо онҳо рафту омад ва ҳамкории дӯстона дошта бошанд, бо сабру таҳаммул бошанд ва ба эҳсосот дода нашаванд. зеро тибқи ҳикмати мардуми хиратмандамон ҳамсояро
انتخاب نمی کنند. تکرارا تاکید می نمایم که مسئله های مرزی بین دولت ها تنها با راه گفت و شنید حل کرده می شوند و در این مسئله راه دیگر وجود ندارد. فراموش نباید کرد که ما تاجیکان همچون یکی از ملت های باستانی دنیا در طول تاریخ تمام مشکلات و مسائل های پیش آمده را با عقل و خرد، سالاری و تمکین و صبر و تحمل حل و فصل کرده ایم. من به حیث بلند ملی و احساس گرمی وطن دوستی و وطن پروری مردم شریف شهر باستانی اسفاره اعتمادی کامل دارم. در آخر پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان بار دیگر با اطمینان ابراز داشتند که مردم شریف شهر باستانی اسفاره من بعد نیز با صداقت به خلق و وطن و احترام به ارزش‌های ملی در آبادی و پیشرفت دیار خود و تاجیکستان محبوبمان سهم ارزشمند خود را می‌گذارند و تمام سعی و تلاش خود را برای استقبال سزاوار جشن بزرگ 35 سالگی استقلال دولتی، تطبیق نقشه 5 ساله رشد صنعت، پیشرفت دولت، آبادی وطن و آسایش هر یک خاندان روانه ساخته به دستاوردهای باز هم بیشتر موفق می‌گردند. بعد از سخنرانی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، نمایندگان کسب و کار گوناگون شهر اسفاره، مرحمت یحیی خواجه و دانشجو، مهرالله موسویف آموزگار و صباخان حسین و سابقه‌دار برآمد کرده شکرانه وحدت و همدلی، صلح سرتاسری و روند بی‌سابقه رشد و پیشرفت کشور را نمودند.